23 феврал ҳамасола дар кишвар ҳамчун рӯзи таъсисёбии артиши миллӣ бо тантана ҷашн гирифта мешавад. Бо ҷонибдорӣ аз сиёсати иҷтимоӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусҳои хайрхоҳонаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, аз ҷониби соҳибкори ватанӣ вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе Маҳмудҷон Муродов дар баробари баргузории дигар чорабиниҳои фарҳангӣ фароғатӣ ҳамзамон ба сарбозону афсарони қисми ҳарбии 02615 вазорати мудофиа дастархони идона ороста шуд, ки боиси хурсандии онҳо гардид. дар қисми ҳарбии 02615 систоди генерали вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон як фазои идона баргузор гашта истодааст. Ин фазои идона баҳри сазовор пешвоз гирифтани 29 солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. моро мебояд ба ин ҳама ғамхорӣ, ба ин ҳама меҳрубоние ки давлату ҳукумат нисбати мо сарбозон медонанд, дар ҳама ҳолат, дар ҳама гуна самтҳое ки ба мо пешниҳод гарда шудааст, ба мо хизматчиёни ҳарбӣ омода бошем ва ҳушёрию далериро аз даст надиҳем. афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ ҳамчун ҳомиёни боэътимоди давлат ва ҷомеа буда аз бисёр имтиҳону озмоишҳои сахту сангин, хусусан дар солҳои барои таърихи навини кишварамон тақдирсоз бо матонату шуҷоат ва далерию мардонагӣ гузаштанд ва саҳми онҳо дар таъмини сулҳу суботи кишвар бузург мебошад. сарбозону афсарони ин қисми низомӣ дар навбати худ ба роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакат ва соҳибкори ватанӣ ҷиҳати анҷом додани чунин амали хайру савоб изҳори сипосу миннатдорӣ намуда иброз доштанд, ки бо пуштибонии амиқи сарвари давлат ҳамеша дар таъмини оромии ҷомеа, ҳифзи дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ ва таърихи бою пурғановати миллати тоҷик ҳамчун сипари боэътимод саҳм мегузоранд. марзу буми ин ватанро постбонӣ мекунам, постбониро шиори зиндагонӣ мекунам. баҳри ҳифзи марзу бумаш то абад бебозгашт, лозим ояд ҷон бидода қаҳрамонӣ мекунам. мо ҷавонон бояд ҳамеша барои ин миллату ин давлат сипари боэътимод бошем. имрӯз шарту шароит дар ҳама қисмҳои низомии қувваҳои мусаллаҳ ба дараҷаи олист ва аз кулли он нафароне ки синашон ба даъват расидааст, даъват ба амал меорам ки омада дар сафи қувваҳои мусаллаҳ адои хизмат намоянд. ба ин хотир дар тамоми қисмҳои низомии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон чорабиниҳои идона баргузор гардида истодааст. дар ин рӯз ҳамзамон барои 950 нафар сарбозону афсарони маркази таълимии пойтахти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дастархони идона ороста шуд. хони идона дар ошхонаи қисми низомии маркази таълимӣ ташкил карда шуд. қобили қайд аст ки хизматчиёни қушунҳои сарҳадӣ дар сафи пеши ҳимояи марзу буми кишвар қарор доранд ва ин масъулияти бузургро бо сарбаландона иҷро намуда истоданд. маҳз хизмати арзандаву шоистаи вазнини сарҳадбононро ба инобат гирифта, давлату ҳукумати мамлакат барои дастгирии ҳамаҷонибаи қушунҳои сарҳадӣ ҳамаи тадбирҳои заруриро амалӣ карда истодааст. ҳайати фармондиҳӣ ва шахсии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон аз дастгирию ғамхориҳои пайвастаи роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар барои фароҳам овардани шароити арзандаи фаъолияти зиндагӣ ва расонидани чунин кӯмакҳои пайваста изҳори сипосу миннатдорӣ намуда таъкид доштанд, ки бо истифода аз чунин шароити фароҳам буда ба ватан содиқона хизмат менамоянд. дар идомаи ҳамин тадбири хайр, ки аз ташаббусҳои инсондӯстонаи пешвои миллат сарчашма мегирад, аз ҷониби маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сарманзил Маҳмудҷон Муродов ба 280 нафар хизматчиёни қисми низомии 01-21 қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ дастархони идона ороста гардид. соҳибкор зимни суҳбат бо сарбозон иброз намуд, ки чунин иқдомҳои хайрхоҳона минбаъд низ дар арафаи иду ҷашнҳо идома меёбад. бояд ёдовар шуд, ки дигар соҳибкорони ватандӯст низ метавонанд дар доираи сиёсати иҷтимоии роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакат чунин амалҳои хайру савобро пайваста иҷро намоянд.